ҳамдиёрони азиз, имрӯз 23 апрели соли 2025 мебошад. Қарор дорем дар деҳаи лолазори ҷамоати Алмосии шаҳри Ҳисор Доманакӯҳ дар хонаи Маъруфхоҷа. Ана Маъруфхоҷа дина ман реклама кардам, сев дорад, гуфтам ку мефурӯшад ниҳол сев. Ана ҳамин дина реклами мана дида Фаридони ҷани мо аз деҳаи Чорбоғ омада ҳамин 1000 та себ, то себи ҷерамин, себи пинкледи, ноки абад фител ва як ноки дигар. ҳозир ман мепурсам ноки абад фител ва ноки вилам ки ино ҳамаша харидорӣ кард. умуман 1000 та ниҳол харидорӣ кардем. Ана ниҳолҳои аллакай харидорӣ карда мебарем дар боғи деҳаи Чорбоғ. Мо мешинонем. Маъруфхоҷа, кадоме агар муроҷиат кард ва ман гуфте ки 42 фурӯшам 2 сомона шайто ҳамун 2 сомона минус мекунӣ ба подписчиков аз номи ман туҳфа. Фаҳмо? 40 сомонӣ метӣ. 2 сомони ман ба подписчиков. Реклама аз ҳисоби гурӯҳи Ангур ва боғ. ҳамдиёрони азиз, мана муроҷиат кунед. 2 сомони ҳисоби ман скидка. ҳамон тарафа шумо медонеду маъруф. имрӯз мо 1000 чанд та бурда истодем, 1000 та зиёд. Хуҷанд чанд ҳаза кас шуд? Хуҷанд 80 дона. Кай роҳӣ мекунед? Пагоҳ 80 та хуҷанд роҳӣ мекунад. Табошар. Ана ҳамдиёрони азиз, рамад салафани сабз, пинкледи, салафани сурх, онавай пакет ҷеромин, зардо дигар сорт, грейсмит. Хулоси гап, муроҷиат кунед, подписатсия кунед, комментария нависед, баҳодиҳӣ кунед. дар бораи он ки ин ниҳолҳо аллакай бар кардааст, шумо парво накунед. ҳамин шинонеду сероб кунед, ин мегирад. бурда дар хона як ҳафта монед, мумкин бад хуш шавад. Не ки бурда ҳамон рӯз то пагоҳ шинонеду сероб кунед, ин мегирад. дар паноҳи Худо бошед. Худо нигоҳбони шумо бошад.